салом алейкум. Як пайғоми мулки ғарибӣ барои тамоми биродарои ғариб. Бигузор як лаҳзае боша дар ин супидам аи чордеволӣ хотири шуморо шод гардонем. қисса дар бораи хай ҳаётӣ да. бача ҳаракат мекарда ки зан бигира, зан мегира, хай тӯю тамошо мешава, аруса хати шаҳр тоқӣ мекунанд. хай абишда чӣ хел меша ки хонода шиштагиан шаҳр арӯз ҳар душ ҳамита чӯйкават мекунанд. хай тори пастер мегзаранд, либосошоно мекашанд. арӯз тарафи шаҳр нигоҳ мекунад, ҳама хел пашмунӣ, ягон ҷоша ҳаёташи тоза кардагӣ набуда аспо волод шад. шаҳр тарафи арӯз нигоҳ мекунад, вая мамутари аспо танҳош пурри пашм, поёнош пурри пашм. ҳайрон мешаванд, изо мекашанд аядигарӣ, либосҳоро мепӯшанд. саҳар шаб пеши ҷураш мера, мега братан ҳамхери кору бор карочи, ҳамхери ситуатсия чикор кадан дар кор. биродар обстановка безебай, ҳамхери ҳолатай гуфта оно қишлоқи бологида ҳамун ҷараен гуфта устой арзон мегира тоза мекуна ҳамша меша нормальни. пагаз аруса мегира, аруси наво якхат пеши усто небара хай усторо меова медороян, ҳама маслиҳатҳоро мекунанд. усто шаҳр мега ки даро шаҳр медороян 5-10 минут меброя, навбати арус меша медороя, арус 10 минут 20 минут, ним саат 1 соат нестай. хай ба меброя довольни. шаҳр тарафи усто мега чӣ ба ма даромаду, мега 10-15 минут дарро ҳамаро тоза кади биронди, арус қариб 1 саат дер кард. он мега ту беақли чи ай ту дасту дошт, мега ай дасташ қабидум тез тоза кудум. то ин худо бехабарду дасту часпондум ки 12 уж вазбин шид. саломат бошед. нарчалика барои Шермаҳмад дареғ надоред. салому алейкум биродарои азиз, мухлисои муҳтарам. хай байнда мода бисёр саволо меша ки чӣ ба видеоҳои нав намебироя, мо видеоҳои нав намебинем. биродар ҳар рӯз видеоҳои нав айҷониби мо нисбати шумо равон карда мешава. просто биродарои азиз, ба кадом ҳолат шумо вай видеоро намебинен, дар ҳамон ҳолат мебинен ки ҳамон канали мо да подписатсия дошта бошед. канали мо ба номи Ёвонӣ тюбе. ҳамунҷа мебироя подписатсия каред, болода як зангулучай дар пустин, як гардани шутурроду кушолай дар ютуб, болода як зангулучай, анаму зангулучаро ҷуқен. любое время Шермаҳмади Ёвонӣ дар эфир бо шумост. сарбаланду хонаобод бошед.